салом, ба ҳама боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. Вақте шумо силкаро мекушед, шуморо ҳамхел менюро нишон метаҳад ва регистратсия ки мекунед, дар инҷа забона интихоб бояд бикунед. Се намуди забон ҳастанд: англисӣ, испанӣ ва португалӣ. Ман забони англисиро интихоб мекунам, Next-ро зер мекунам. Дар инҷа мо метавонем ба воситаи Google аккаунтмо регистратсия кунем. Дар поён бошад галочка мемонем ва Content with Google аккаунтро интихоб мекунем. Мо бояд шаҳрмона интихоб кунем ва дар инҷа country дар шаҳрро интихоб мекунем, шаҳри дар коримона мегирем ва Continue-ро зер мекунем. Ва моро разрешит мепурсад, разрешитро зер мекунем. Вақти бозӣ кардан моро ҳамхел менюро нишон медиҳад. Дар инҷа бошад Grant-ро зер мекунем. Дар настройкаи телефон бозиро гирон мекунем ва бозиро сар мекунем. Дар инҷа агар мо Play Ad-ро интихоб кунем, мо дар реклама нишон медиҳад, бозию барномаро нишон медиҳад ва ҳам бозию барномаро мо установка кунем. Дута ҳамхели бозӣ барномаро агар установка кунем, баъд бозиро сар кунем, 300% пулкоркунии мо зиёд мешавад. Ва ман Cancel-ро интихоб мекунам, ҳамхел простои бозиро сар мекунам, сразу бозӣ сар шавад. Ва дар ин бозӣ бошад, мо ҳамхел қартҳо хати бозӣ мекунем. Вақте ки мо бридем, танга кор мекунем. Дар боло бошад, минутҳои моро нишон додагиай. Агар мо успед накунем бозида, бой метаҳем. Агар мо ягон хатогӣ кардем, стрелкаро зер мекунем ва бозии хатогии мо ба ақиб бармегардад, айсар метавонем бо бозӣ кунем. Сурати лампочкаро интихоб кунем. Мода нишон медиҳад ки кадом қартаро даги ҷо мондан дар кор. Ва ин бозӣ се намуди бозӣ дорад: Easy, Medium, Hard. Hardш ай ҳама бозӣ қиинтара. Check Offers-ро интихоб мекунем. Дар инҷа бозӣ ва барномаро установка мекунем ва пулкор мекунем. Take Offers-ро интихоб мекунем. Дар инҷа бозӣ, барнома ва саволу ҷавобҳо ҳастанд. Дар инҷа метавонем пулкор кунем. Survey Offers-ро интихоб мекунем. Дар инҷа фақат саволу ҷавобҳо ҳастанд. Дар саволу ҷавоб метаҳем пулкор мекунем. Our Offers-ро интихоб мекунем. Дар инҷа бозӣ, барнома, савол, ҷавоб, видео ҳамаш дар ҳамин ҷо, ҳамаша якҷоя кардагианд. Ва ҳар як бозиеро ки мо установка мекунем, 5 дақиқа кор мекунем, 10,000 танга кор мекунем. Поёнашда бошад видеои YouTube ҳастанд. Мо видеои YouTube-ро тамошо кунем, 10,000 танга кор мекунем. Ва видеои якумша мекушем YouTube-ро. Дар инҷа Start Offer Wins-ро интихоб мекунем. Видеоро дар YouTube нишон метаҳад, видеоро тамошо мекунем, меоем бо барномаи худмонда ва аз тарафи дасти чап нишон метаҳад ки галочка шид, яъне 10,000 танга дар баланси мо гузаштааст. Дар инҷа бошад нишон метаҳад ки якум, дуюм, сеюм ҷо ва чорум, панҷум ҳамхел рафтагиай, ҷоро гирифтагиай, нишон додагиай. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Дар инҷа мо силкамонро копировод менем, дӯстонмон дароӣ мекунем, 20% кор мекунем ва вақте ки ай ҳамин бозӣ пул гирифтан, 3 сенти дигар кор мекунем. Агар Open-а интихоб кунем, дар инҷа дӯстонмонро нишон метаҳад ва дар ҳолати мо пула гирифта метавонем ки ба силкаи мо регистратсия кунанд, 3 рӯз ҳамин бозиро бозӣ кунанд ва мо Collect-ро зер мекунем, метавонем пулмона бигирем. Барои пуломона гирифтан кашлокро интихоб мекунем. Инҷа нишон медиҳад ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, IRTM ва дигар кашлокҳое ки дар имҷаи дидесем метавонем бигирем. Минималкаш дар бисёри кашлокҳо 0.35 USDT ки ба пули тоҷикӣ 3.5 сомони худмон мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.